ба матн мондани расм сурат дар Microsoft Word. аввал дар матн ҷойни расм мемондаамонро интихоб менамоем. нишондиҳандаи мушакро ба ҷои даркорӣ пахш менамоем. фарз мекунем дар ҳамин ҷо мо бояд расм гузорем. вкладкаи вставкаро пахш менамоем. аз он ҷо тугмачаи рисунокро пахш менамоем. дар натиҷа равзанаи вставка рисунка пайдо мегардад. аз ин ҷо расми даркориамонро пайдо намуда ба болояш тугмачаи мушакро дубор тез пахш менамоем. фарз мекунем мо ҳамин расмро дар ҳуҷҷати худ гузоштанӣ ҳастем. ё ин ки ба болои ҳуҷҷат дубор пахш мекунем ё ки як бор ба болои ҳуҷҷат ба болои расм пахш намуда тугмачаи вставро метавонем пахш намоем. расм дар матн пайдо гашт. акнун ба танзимоти расми гузоштаамон машғул мешавем. андозаашро иваз мекунем. нишондиҳандаи мушакро ба дилхоҳ кунҷи расм мебарем. ҳангоми нишондиҳандаи мушак шакли тирчаи дутарафаро гирифтан, тугмачаи мушакро пахш намуда сар надода ба ягон тараф мекашем. пахш менамоем, сар надода мекашем ва сар медиҳем. ҳамин тавр чӣ хеле ки мо дидем, расми гузоштаи худро андозаи онро мо хурд намудем. баъзан ба мо зарур меёбад ки расмро давр занонем. фарз мекунем мумкин расми мо камтар каҷ истодагӣ бошад. барои ин нишондиҳандаи мушакро ба болои даврачаи сабз ки дар тарафи болои расм ҷойгир аст пахш намуда, дар ин ҳолат нишондиҳандаи мушак шакли давраро мегирад. сар надода, пахш намуда сар надода расмро ба тарафи даркорӣ тоб медиҳем. ва тугмачаи мушакро сар медиҳем. чӣ хеле ки шумо дидед, мо расмро давр занондем. биёед гашта расмро рост менамоем. аз рӯи танзимот ба расм навъи ҷойбаҷойгузорӣ в тексте дода шудааст. барои ҳамин расмро озодона ба ҷои дигар кӯчонидан мумкин нест. чӣ хеле ки мо мебинем, суратро аз як ҷо ба ҷои дигар кӯчондан намешавад ва инчунин ба дигар тараф гардондан намешавад. барои он ки расмро ба таври озодона гузорем, танзимотро иваз намудан дар кор аст. тугмачаи рости мушакро ба болои расм пахш менамоем. аз рӯйхати пайдошуда ба болои обтикани текста пахш менамоем. обтикани текста. боз рӯйхати дигаре пайдо мегардад ки аз он ҷо мо дигар навъро метавонем интихоб намоем. масалан, вакруг рамкиро интихоб менамоем. акнун расмро озодона ба ҷои дигар бурдан имконпазир мегардад. месанҷем, дар ҳақиқат акнун расмро ба таври озодона кӯчонидан тавонистем. чӣ хеле ки шумо дидед, мо аллакай суратро кӯчонидем ва дар байни матн рафта, матн бошад, ба гирди сурат омад. ҳамин тавр агар мо фарз мекунем маълумотномаеро тайёр намуданӣ бошем, метавонем
сурати шахсро ба як тарафи маълумотнома, ба як тарафи матн ҳамин тавр ҷобаҷо гузорем. барои танзимотҳои дигари расм ба болои он тугмачаи рости мушакро пахш менамоем. аз рӯйхати пайдошуда ба болои формат рисунка пахш менамоем. боз пахш менамоем ва формат рисункаро пахш менамоем. дар натиҷа равзанаи формат рисунка пайдо мегардад, ки ин ҷо мо метавонем бисёр танзимотҳоро ба расм дарорем. дар баробари ин тағйиротҳои мо намудоранд ва мо метавонем дар рафти тағйирот онро мушоҳида намоем. барои ин равзанаро ба як тараф мемонем. фарз мекунем мо суратро равшану торик, сиёҳу сафед мекунем ва дар ҳамин лаҳза мо метавонем расми худро, тағйироти расми худро бинем. дар қисми светлини метавонем суратро ба чаҳорчӯба гирем. метавонем ранги чаҳорчӯбаамонро дигар намоем. чӣ хеле ки шумо мушоҳида намудед, расми гузоштаи мо ба чаҳорчӯба дароварда шуд. ин ҷо мо метавонем аз расмҳое ки дар худи барномаи Microsoft Word 2007 мавҷуд ҳастанд, аз онҳо истифода барем. барои ин аз вкладкаи вставка тугмачаи клипро пахш менамоем ва дар катакчаи искат кофтуков метавонем ин ҷо ҳарфҳоро чинем. масалан, агар мо хоҳем одамонро кофтуков намоем, ин ҷо мо менависем люди ва тугмачаи начатро пахш менамоем. дар натиҷа барнома ба мо сурати одамонро ёфта мебарорад. ҳамин тавр мо метавонем ки аз суратҳое ки дар барнома мавҷуд ҳастанд ба ҳуҷҷати худ гузорем. инчунин мо метавонем ҳангоми кор кардан бо сурат аз маҷмӯи тугмачаҳое ки дар лавҳаи дар вкладкаи формат дар гурӯҳҳои изменить стили рисунков упорядочит ҳастанд истифода намоем. масалан, аз ин тугмача мо чӣ хеле ки дар расми пештара танзимот дохил карда будем, метавонем аз ин ҷо ин корро анҷом диҳем. ҳамчунин метавонем сиёҳсафед ва равшану торик намудани расмро аз ин ҷо ба анҷом расонем. инчунин мо метавонем дар ин ҷо дигар танзимотҳоро ба сурати худ гузорем. масалан, мондани соя, мондани чаҳорчӯба ва дигарҳо.
اینجا یک چیزی مهمی دیگر موجود است که من این رو حاضر به شما نشان میدهم. ما تگمچه положение رو پخش می نماییم و روی خط дополнительный параметри разметка را پخش می نماییم و به قسم обтекانی تکست میگذاریم. از اینجا مقرر می نماییم زد تکستان. تگمچه زد تکستان رو پخش می نماییم و تگمچه اوکی رو پخش می نماییم. چخیلی که شما مشاهده کردید صورت مانده ما در تگ متن حجت ما جو شد. یعنی موردی می شود که شما با زمین حجت یگان رسم رو گذاشتنی می شوید. این مورد ها می شوند. این رو با واسطه چخیلی که ما دیده برآمدیم با واسطه پخش نمودن положение дополнительные параметры разметки و پخش نمودن تگمچه زد تکستان به دست آوردن ممکن است. بعد از اون که ما این رو موندیم ما می توانیم صورت خود رو چخیلی که پیشتر گفتیم روشن و تاریک نماییم. بسیاری وقتی که رسم رو در زیر متن میگذارم چخیلی که شما میدونید اون رو کم رنگ می نمایم. یعنی همچون کم نمودار استفاده میبرم. شما به فکرم الکی چطور ماندن رسم صورت و تنظیمات آن رو در بارش معلومات حاصل نمودید. با همین درس نوبتی ما پایان یافت.